خبرهای اقتصادی امروز 25 август дар Паём ТВ. дар тоҷикистон ҷамъоварии сабзавот давом дорад ва то имрӯз ҳудуди 1 миллион тонна сабзавот ҷамъоварӣ шудааст. тибқи иттилои вазорати кишоварзӣ дар соли ҷорӣ дар майдони 38422 гектар, аз ҷумла дар вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон 410 гектар, дар Суғд 9108 гектар, дар Хатнон 20687 гектар ва дар ноҳияҳои тобеи ҷумҳурӣ 8218 гектар сабзавот кишт шудааст. дар маҷмӯъ аз сабзавоти киштшуда ҳоло 923635 тонна сабзавот, аз ҷумла 428940 тонна пиёз, 42845 тонна карам, 197714 тонна помидор, 108358 тонна бодиринг, 102248 тонна сабзӣ ва 3031 тонна дигар навъҳои сабзавот ҷамъоварӣ шудааст. дар кишвар то ҳол ҳаҷми ҳосили мевагӣ 139785 тонна ҷамъоварӣ шудааст ки аз ин 32085 тоннааш ангур мебошад. ба иттилои агентии омори тоҷикистон, қарзи умумии музди меҳнат дар тоҷикистон бо назардошти солҳои гузашта дар авоили нимаи дуввуми соли 2022 ҳудуди 28 миллиону 500 ҳазор сомонӣ ё ҳудуди 2 миллиону 800 ҳазор доллар шудааст. дар худи моҳи июни соли 2022 қарзи музди меҳнат дар тоҷикистон 431700 сомонӣ ҳудуди 42 ҳазор доллар ё 1.5% афзудааст. гуфта мешавад, афзоиши қарзи музди меҳнат ба ҷуз аз соҳаи кишоварзӣ, ҷангал ва моҳипарварӣ дар ҳама дигар бахшҳо мушоҳида мешавад. қарзи музди меҳнат дар бахши истихроҷи маъдан тақрибан 15 миллион сомонӣ 52.6% ҳаҷми умумии қарз ва дар бахши хизматрасонӣ дар соҳаи нақлиёт ва нигаҳдории мол ҳудуди 6 миллиону 300 ҳазор сомонӣ 22.1%-ро ташкил медиҳад. музди миёнаи моҳонаи номиналӣ дар ҷумҳурӣ тибқи омор дар моҳи июни соли ҷорӣ 1907 сомонӣ муодили 185 доллар будааст. кормандони бонкҳо ва ширкатҳои бимавӣ дар тоҷикистон ки маоши миёнаашон 5199 сомонӣ ё 505 доллар будааст, нисбатан бештар маош мегиранд. поинтарин маош барои кормандони бахши кишоварзӣ 645 сомонӣ баробари 63 доллар аст. тоҷикистон дар 7 моҳи соли ҷорӣ беш аз 82 миллиону 900 ҳазор доллар кӯмаки башардӯстона дарёфт кардааст. бино ба иттилои хадамоти гумрукии кишвар, аз 56 кишвари хориҷӣ наздику дур ҳудуди 9000 тонна кӯмак ба тоҷикистон ворид шудааст. асосан дар шакли кӯмаки башардӯстона ба тоҷикистон доруворӣ, озуқаворӣ, таҷҳизот ва ғайра ворид шудааст. дар байни донорҳо саҳми бештари кӯмакро ба тоҷикистон иёлоти муттаҳидаи амрико кардааст ки 39.6%-ро ташкил медиҳад. 28.7% кӯмаки башардӯстона ба тоҷикистон аз чин ворид шудааст. 4.9% кӯмакро кишвари ҷопон кардааст. кӯмаки дигар кишварҳо аз ин камтар аст. тоҷикистон тасмим дорад дар соли 2023 ҳаҷми содироти маҳсулоти озуқаворӣ ба вилояти Свердловски Русияро афзоиш диҳад. муовини аввали раиси шӯрои машваратӣ назди консулгарии генералии тоҷикистон дар Екатеринбург Ёқубҷон Умаров ба хабаргузории ТАСС гуфтааст ки ҳайати Тоҷикистон қаблан аз вилояти Свердловск дидан карда дар намоишгоҳи Иннопром ширкат кард. дар ин ҳайат намояндагони соҳаҳои гуногун ҳузур доштанд. онҳо бо чанд соҳибкор дар мавриди интиқоли намак, сабзавот, меваҷот, меваи хушк шартнома бастанд ки ин аллакай натиҷа медиҳад. ба гуфти Ёқубҷон Умаров, соҳибкорони тоҷик ният доранд ки соли оянда ҳаҷми содироти меваю сабзавот ва маводи ғизоиро зиёд намоянд. нархи арз. бонки миллии тоҷикистон бо мақсади ҳисобгирӣ ва пардохтҳои гумрукӣ қурби расмии асъори хориҷиро нисбат ба сомонии ҷумҳурии тоҷикистон аз 25 август муқаррар кард. тибқи нишондоди бонки миллии тоҷикистон, арзиши пули русӣ дар бозори арзи кишвар 100 рубл 16 сомониву 70 дирам қимат дорад. тибқи иттилои бонки миллӣ, имрӯз нархи доллар аз евро боло рафт ки ин бесобиқа мебошад. ҳоло дар бозори арзи кишвар 100 евро 1017 сомониву 52 дирам нарх дорад. асъори амрикоӣ бошад 100 доллар 1025 сомонӣ арзиш дорад. нархи нафти хом. нархи миёнаи фурӯши ҳар бушка нафти хоми таҳвили моҳи оянда дар биржаҳои Лондон 100 доллару 40 сент муомила шуд.
نرخ میانه هر بشکه نفت خام تحویل ماه آینده در برژهای نیویورک 94 دلار و 41 سنت معامله شد. نرخ طلا قرب طلا در برژهای لندن صبح امروز 1769 دلار رسا برای یک اونس تعیین شد.